Чӣ дар, фақат бинавис театри духтар, тамом. Здравствуйте. Здравствуйте. Все знали, что фестиваль. Знаешь, Дар кадом сатҳе ки набошад, мо бояд ин фестивал, ҷашнвораро гузаронем, чунки дигар кишварҳо ҳам бисёр ҷаҳд мекунанд, ки ба Тоҷикистон биёянд. Намедонам барои чӣ, шояд меҳмонавозии, самимияти мо бошад. Бисёр ҷаҳд мекунанд, бисёр мехоҳанд, талош меварзанд, ки ҳатман омада дар ҳамин ҷашнвораи Чодари хаёл ширкат варзанд, ва мо ҳам қадри имкон таклиф мекунем, ки биёянд меҳмонҳо. Баъзе театрҳо дар ҳар ҳамун ҷашнвора, чаҳорумин ҷашнвора аст, дар ҳамаи ҳамун ҷашнвораҳо ширкат варзидаанд. Шиносои дерин ҳастем. Мо ҳам низ ба меҳмонӣ меравем, ба фестивалҳо таклиф мекунанд. Робитаҳои фарҳангии мо боз ҳам қавитар мегардад, робитаҳои дӯстии мо қавӣ мегардад. Ин аҳамияти бузург дорад.